салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон аввор имрӯз аст анами намуди румоло барои модаро ғафсакак и калон аян барои сатр мешавад. На калон. Румоло омада духтаро 6 мегуфта. Ира диққабати рост кунӣ сатр карда намеша. Як карим хабата мекунӣ, баъд сатр мекунӣ. Ина рангош духтаро нархошон 80 сомонӣ. Румоло 6 мегуфтан юро. Ғафсакак. Ина духтарако баъд бо румоли калонаи барои модаро бисёр румоли калони бад мекунам хеле и параш сангдора и параш надора. Тараф сангдорашо мақсад тараф берун мекунем. Нархи ёрам духтаро 110 сомон ғафса зимистона ҳай. И ба чанд та ранг дора, аз ма рангошан нишон метиям. Ина гилашо ҳар хела да, сафеда тагиш серия, гили кабу доран, гили розви дора. Хурас расветкош беҳад бисёре конкретни харидоро да бо ма отдельни сурат мефарқам духтаро. Баъд духтарако ин намуда омада ёрам 90 сомонӣ. Материалошон беҳади бад хушро санг доран. Айн инҷа сар кардагӣ то инҷа 90 сомон. И ҳамун румолое ки аз 110 сомон буд навор кардам. На расветкош кашовар. Ана ёрам духтаро 100 сомона. Ин ранг сабз. Иш 80 сомона духтаро. Баъд духтаракон ин намуд ласа омадагиай ё калон духтаро. Ирам 110 сомон анами парасанг дора дизайнери. Сад баргои калон дорад ина. Расветкоша нишон тема бурда. Ина духтаро ҳаму сад баргиёи 110 сомон расветкош. Гли сад барги зард дорад, кабуд дорад, молочный дорад. Хелос як ранг дорад. То инҷа 110 сомон. Инош чи? Ино мамун нархи ё? Миёрам 110 сомони духтаро нигоҳ кунед. Инҷа сар кардаги атласчо. То анамҷара 110 сомон духтаро. Баъд духтарако ин намуд румоло омадагиан ё Туркия Дубай ай? Дубай. Бори Дубай духтаро 150 сомон. Нем қадар ранг дорад? Атласчам аст. Ай атласчам да, атласчам 150 ҳозир пахташа ё? Гирбиши ин атласиш. Гирбишим да ина духтарако атласишам 150 сомон бори Дубай. 300% ба гарантия.